ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш теҷ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанан мошинои нав роӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо навчунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марҳамат шумо метавонед ки сурат маълумотча дар рақамҳои ватсапи 2020 рӯй кунем. Дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ мошин рӯй кардем, чӣ мошин қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинҳои фурӯшӣ. Хоб дӯстони ҳастад Opel Vectra A бо нархи арзон ва ҳастад сетаи дигар Hyundai Avanta. Дута Hyundai Avanta як аст, якта дигар Hyundai Avanta ду. Дӯстони азиз, нархҳои арзон кардем. Обшим сета Hyundai Avanta ҳастад аппаратҳои фурӯшӣ барои мақсад шоколад, мақсад чи клубник ва ҳастад аппаратҳои мороженик ях мекардаги. Дӯстони азиз, ҳамин хел ва ҳастад дута дигар Corolla як аст ки бо нархҳои арзон. Дӯстони Toyota Corolla як бо нархҳои арзон ва ҳастад трактори фурӯшӣ, ҳастад Opel Astra G Caravan ва Sedan ва ҳастад Hyundai Starex ва 2107 ва 2106 Daewoo Nexi Mercedes ва дигар намуд маркаи мошино ки нархҳои арзон кардем, мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем. Ва курси имза бошад 114 сомон. Дӯстони азиз, лайкора занем ва мегзарем ба навори имза. Дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки аз территорияи Россия ба Тоҷикистон бор равон кунанд ва намедонанд ба ки муроҷиат кунанд, ба шумо тавсия метиҳем грузоперевозка акаи Нозима. ин ака ҳозир таҷрибаи чандсолаи корӣ доранд ки борои шуморо аз территорияи Москва, территорияи метро Котлини қабул карда ба самти Тоҷикистон мебарад. Агар ки борои шумо 800 кило боло бошад, яъне ки худашон омада аяму ҷои кортон, аяму ҷои мақсад хонатон гирифта, худашон ҳисоб карда қабул карда ва ба самти Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, дӯстони азиз, Бахш, Турсунзода, Ёвон, Бохтар, Рӯдакӣ, Ваҳдат, ин тарафо оварда мерасонанд. Дӯстони азиз, обшим ба территорияи Тоҷикистон ба бисёр ҷошон оварда мақсад ки мерасонанд. Калхозобод, Хумсангири, Кулобу, Московский, ин тарафҳои Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Рега ҳама тараф оварда мерасонанд. Дӯстони азиз, нархҳои килош айдиги компаниё мақсад ки камтар фарқ мекунанд. Бо шумо айноми канали мо гап занем. Грузоперевозка акаи Нозим аз территорияи Москва ба самти Тоҷикистон. Марҳамат, ба шумо тавсия метиҳем, дар ин рақамҳо шумо занг занед, нависед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳам. Мегзарем ба аввалин аппарати фурӯшӣ. Дӯстон азиз, аппарати фурӯшӣ ҳастад ки якум элоли мо аппаратҳои фурӯшӣ ҳастад ба далши мошинои фурӯшӣ. Дӯстон азиз, аппарати фурӯшӣ ҳастад клубник шоколад, яъне ки кадоме ки медонад клубник шоколади хеле мақсад ки ҳастад аппаратҳои фурӯшӣ. Дута аппарати клубник шоколади ҳастад, якта мақсад ки аппарати мороженик ях мекардаги ҳастад. Мақсад мороженика мерезӣ, ё ки мисол кола чизеро ки мерезӣ, авсу ях карда мебурад. Ва як дигар ҳастад аппарати шоколад овкунак, яъне обшим дута аппарати мороженик мақсад клубник шоколади, якта дигар аппарати шоколад ов мекардаги ва ястага ҳастад мақсад ки аппарати мороженик ях мекардаги. Дӯстони азиз, ино ҳастад сайсенашон нав ҳастад, мақсад ки нав гирифтаги ҳастанд, мақсад айудаш набуромадиам пачкай обшим гӯем. Мақсад нимаш дар Душанбе, нимаш дар территорияи Россия ҳастад. Ози бо ҳамаша фаҳмода метиҳем. Дӯстони азиз, аппарати мақсад ки клубник шоколади нархаш 2000 сомон аст. Дута ҳастад аин комплект ва якта дигар ҳастад аппарати шоколад ов мекардаги, вашам 2000 сомонӣ ва аппарати мороженик ях мекардаги наи инаш 5000 сомонӣ. Як бизнеси зур аст. Дӯстони азиз, чизеро мерезӣ, мисол ях карда авсу метиҳад вабше зури ба. Қарор доранд дар шаҳри Душанбе 84 микрорайон ва 84 микрорайон, дуюмаш Питер дар метро 9 ки территорияи Курин аст. Дӯстони азиз, рақамҳои дастӣ ва рақамҳои Россияшон марҳамат тамос гиред, арзон ва доставка мешавад. Мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. Дӯстони азиз, дуюм мошини фурӯшӣ ҳастанд ки срочнаи Opel Vectra A. соли бори 1990 ҳастанд ки сӯзишвориш газ, бензин, мотор 1.6 литр, коробка механика, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дӯстони азиз, солона ҳуҷҷат дорад. Дӯстони мошин хай дидесен, мақсад кам кор дорад. Балонош мегӯяд 70% ҳастад, хадаҳоша мегӯяд созаи бад нест. Дӯстони азиз, ва кам не ки дуд мегӯяд мекана, хай як колоса мепартоед. ҳуҷҷат ҳамаш қоидавӣ, ҳамин рӯз кардагиам мегӯяд нав солона. дӯстони азиз, мошин мегӯяд срочна фурӯхта мешавад бо нархи 10000 сомонӣ бо қарор дорад дар ноҳияи Восе. 10000 сомон аст. Бо хаиқати хичон гап мезанед, чанд қадр муомила мешавад, инаша аниқ мекунед. ин ҳамин рақамҳо мегафони соҳиб шуд, ин рақамҳо ҳам кор мекунанд, дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. 10000 сомон. дӯстони азиз, як сола ҳуҷҷат, балон 70%, хадаҳои соз, мошин
камкава ҷош сарапина ва як колса мепартиед. Марҳамат ягон савол дошта бошед, ягон маълумоту иловагӣ аз рақамҳои поёмда занг занед, маълумотша гиред. Ва одамое ки ҳамхали мошинои фурӯшӣ дорен, хона, замин, квартира, ягон техникаон компания хоҳед ки реклама кардам, дар рақамҳои болобуда 2020 WhatsApp, имо ҳастон сурат маълумоти мошинаи хона чизи боша роя кунем, мо реклама фурӯшда мегузорем. Мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Hyundai Avanti ҳастае дӯстон ки Hyundai Avanti 2 соли бори 6 2010 сол ҳастае ки сифориш бензинаи мотори 6 литраи коробка автоматаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дӯстон аз ин мошин мегӯяд яксола ҳуҷҷат дорад, мошин мегӯяд фуллай кондитсионер дорад, транзит азид фақат номер мегирӣ ҳай мекунӣ, мошинча соз. Нархи мошина мегӯяд 87 000 мегӯем, бо савдо муомила мекунем. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Оид ин мошин шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои иловагӣ, рақамҳои вавилони соҳибшон ҳаста кор мекунад, дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорад. Марҳамат занг занем, маълумотҳои бештар ва аниқша аз ҳамин рақамҳо гирем. Ва одамое ки дар навори бо мошини маъқуле ки намеёбед, дар комментария нависед ки чӣ маркаи мошин ба шумо дарокурда ҳастед, мо дар видеои оянда мошинои гуфтагии шуморо пешкаш мекунем. дӯстони азиз, хоҳиш ки наворо подписааш кунед ва лайкот фаромӯш накунед, албатта занед. Мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон, Toyota Corolla 1. Соли бори 6 2006 сол ҳастае ки сифориш бензинаи моториш 1.5 литраи коробка автоматаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон аз ин мошин мегӯяд созай омода бидин муомила дорад, нашуд ҳуҷҷаташ ягончи гуфтагӣ нест, бухай коробка моторшам рафта мебинед. нархи мошина мегӯяд 60 000 мегӯем, бо арзон ва муомила мекунем. мошин қарор дорад дар ноҳияи Дангара. дӯстони азиз 60 000 сомон бо нашуд сомош муомила дорад. ягон саволтон боша, ягон маълумоту иловагӣ хоҳед, агар оиди мошин фаҳмидам, рақамҳо поёмда аст, рақами мегафони соҳибшон, марҳамат занг занед. дӯстон аз дастгир кунед, лайкро назанед, наворо то охираш тамошо кунед. мегзарем ба панҷум трактори фурӯшӣ. трактори фурӯшӣ ҳастае дӯстон, срочнаи трактори MTZ-82. дӯстон аз трактор мегӯяд мақсад ки сайсираш мегӯяд, дӯстон аз касилкашам мегӯяд, навай қатиш касилкаш дошта як нав ва бо дигар маълумот чахтон мепурсед. срочна фурӯшӣ ҳастае. нархи трактор ҳамагӣ 80 000 сомонӣ ҳастае, бо муомила дорад. ин трактор қарор дорад дар шаҳри бухта. трактори MTZ-82. ҳай ҳолаташ мегӯяд хубай омада бинед. рақамҳои мегафони соҳиби шумодагӣ ҳастае. касе ки дар комментария бисёр хоҳиш кардед трактор бонед, дӯстони азиз, ҳамиқа пешкаш шуд, баҳри шумо мондем. ягон саволтон боша, ягон маълумоту иловагӣ, марҳамат дар рақамҳошон метавонед тамос гиред. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон, срочнаи Hyundai Avanti. соли бори 6 2007 сол ҳастае ки сифориш газ бензинаи мотори 6 литраи коробка автоматаи мошин мегӯяд, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дӯстон аз мегӯяд ҳуҷҷат дорад. мошин снятия транзит балоношам нав ҳастае, кондитсионер, электропакет, светои сафед. мошин мегӯяд созай бухай кузуфнои мотори коробкаша рафта аз пеш мебинед. мошин срочна фурӯшӣ. ин мошин қарор дорад дар шаҳри ҳисор ва фурӯхта мешавад бо нархи 75 000 сомонӣ, бо муомила савдош дар назди капоти мошин. оиди мошин дӯстон аз шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои иловагӣ, рақамҳошон мондагӣ ҳастанд, марҳамат карда занг занем, маълумоти бештарша гиред. ва касоне ки ҳамхали мошинои фурӯшӣ дорен, хона, замин, квартира хоҳед ки реклама кардам, дар рақамҳои болода 2020 роя кунед, реклама мекунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон, Opel Astra G. соли бори 6 1999 ҳастае ки сифориш газ бензинаи мотори 6 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон аз мошин мегӯяд утул дорад, ҳуҷҷаташ буд шудага, хадавоиш мегӯяд тӯбчаи мошин мегӯяд, ягон баридагӣ хеле надорад. дӯстони азиз, центразама ҳамаш кор мекунад. хоб нархи мошина мегӯяд 37 000 мегӯем, камтар арзон мекунем. мошин қарор дорад дар ноҳияи Фарход. дӯстони азиз, срочна фурӯшӣ. оиди Opel Astra G шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои иловагӣ, рақамҳои мо соҳибшон мондагӣ ҳастанд, марҳамат карда занг занед. хай ки бо ягон расход мекунед, ҳуҷҷаташ буд шудага, фақат утул дошта. дӯстони азиз, марҳамат, ботонед метавонед занг занед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон, Hyundai Starex срочна фурӯшӣ. соли бори 6 2000 сол ҳастае дӯстон, ки сайсиянаш назур на бездев миёна ҳастае. мошин мегӯяд сода омада бинед. мошина хай бо ягончи расход мумкин ки дошта боша, нашуд ҳуҷҷатошам ягончи гуфтагӣ нест. мошин срочна мегӯяд фурӯшӣ. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Фарход ва фурӯхта мешавад бо нархи 24 000 сомонӣ, бо муомила савдо дорад. оиди Hyundai Starex дӯстон аз шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои иловагӣ, марҳамат карда занг занед, маълумоти пурраша аз соҳибшон гиред. дӯстон аз хоҳиш ки лайк занед, наворо то охираш тамошо кунед. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон, Hyundai Avanti.
соли бори 6-2007 сол астае ки суишфуреш бензинаи мотори 6 литраи коробка автоматаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дӯстон азиз, мошин мегӯяд сода мегӯяд ба устотон омада мегӯяд мошина аз пеш бинем, бо устотон мегӯяд биен мошина бинем. нархи мошина мегӯяд 67000 мегӯем, бо арзон муомила мекунем, мошини қарор дорад дар пойтахт. рақамҳои мегафони ҳисобишон мондаги аст. Ягон савол дошта, ягон маълумоти иловагӣ марамаз ага то қасми хоила мегӯяд алиш палиш намешавад. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон, ваз 2107. соли бори 6-2003 сол ҳастае ки суишфуреш бензини холияи мотори 6 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд дӯстон азиз соз астае, срочна фурӯшад. нархи мошин ҳамагӣ 8000 сомон бо муомила дорад. оиди мошин дӯстон азиз, шумо ягон маълумот хӯн, ягон саволо иловагӣ, рақамҳошо мондаги ҳастанд, марамаз назанед. бисёр дар комментария хоҳиш шид ки ваз 2107 2003 светои сурх 8000 сомон дар шаҳри ваҳдат мошин айни ҳол қарор дорад. рақамҳошо мегафон ҳастае, срочна марамад занг занед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. ваз 2106 срочна фурӯшӣ. чӣ хеле ки дар комментария шумо ин хел мошинам хоҳиш кардем. ваз 2106. соли бори 1979 ҳастае ки суишфуреш газ бензинаи мотори 6 литраи коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби миёна қарор дорад. мошин на зур на безӣ. дӯстон документош мегӯяд буштага аст, моторш мегӯяд 03 коробка соз 4 тага. дӯстони азиз, задни мост хайб ҳамин хел. нархи мошин мегӯяд ҳамагӣ 6000 сомон аст. бо хақиқати чон гап мезанем. мошин қарор дорад дар ноҳияи мастчоҳ. нархи мошин 6000 сомонӣ бо муомила дорад. дӯстони азиз, оиди мошин ягон маълумот хӯн, ягон саволо иловагӣ марамаз занг занед. то даҳмо мегӯяд Москва мерам мегӯяд, Россия мерам мегӯяд, срочна мефурӯшем мегӯяд мошина. рақамошо тисел марамад занг занед. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон, Daewoo Nexi. соли бори 6-1996 суишфуреш газ бензин мотори 6 литр коробка механика мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон аз мошин мегӯяд сода мегӯяд 100% мегӯяд мегардад. хоб хайр рабочи мошина соза хеле расход мекунад, ки мошино уже солоша 96 сол дӯстони азиз. нархи мошин 8000 сомон бо муомила дорад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. дӯстони азиз, марамад на занг занед. дӯстон азиз, утилизатсия дорам мегӯяд, документам дорам намедонам чанд қайд дига астае. рақамҳошо мондаги астанд мегафон. ягон саволтон бошад марамад занг занед. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон, Mercedes-Benz C-Class сечка. соли бори 6-1995 суишфуреш дизелае. сечкаи дизели мақсад ки расходи кам. 95 сол коробка механика мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор. дӯстон азиз, ҳуҷҷатҳои мошин буҷдаги астае. срочна фурӯша. расходи мошин мегӯяд 6.5 литр амхел дар 100 км. 6.5 литр мегӯяд, зиёд намехӯрад. хоб, нархи мошина дӯстони азиз 30000 сомон гуфтесиянд, боз арзон мегӯяд мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. дӯстони азиз, хоб, алишам мешава мегӯяд ба ягон BMW ёки ягон Audi боша мегӯяд алиш мекунем. хай бо метавонем вариантро пешкаш кунем. рақамҳошо мондаги астае. ягон саволо иловагӣ боша, ягон маълумото иловагӣ марамад тамос гиред. мегзарем ба 14 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон, Toyota Corolla E1 бо нархи арзон срочна. соли бори 6-2005 сол ҳастае ки суишфуреш газ бензини холия. дӯстони азиз, мотори 6 литраи коробка автоматаи мошин мегӯяд созаи хакира мотор коробка рафта аз пеш бинед. мошин синияти транзитаи қарор дорад дар ноҳияи Ашт. дӯстони азиз, Ашти территорияи шаҳри Хуҷанд мешавад. ноҳияи Ашта қарор доштае. нархи мошин ҳамагӣ 45000 сомонӣ. илтимос мекунем ки фақат одамои харидори конкретна беҳуда акара занг назанем. мошин по-любому мақсад ки расход дорад. мошин дӯстони азиз, нархиш арзон мондаги мумкин ёки мотори коробка ягон кори дига мумкин дошта бошад. мошин 45000 сомонӣ бо хақиқати чон гап мезанем. рақамҳои телефоншон мондаги ягон савол боша марамаз занг занед. ин буд навори ӯзаимо то видеои оянда.